салом бинандагони хабар тиҷӣ, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. дӯстони азиз, имрӯз мо тафтиш дорем ки дар бобати мумиё гап занем ки бисёр хосиятҳои шифобахш дорад. мумиёро аз қадим барои табобати фишори паст, инфаркти миокард, сардард, дарди меъдаю рӯда, дурунравӣ, гулу дард, силис устухон, бемориҳои пӯст ва экзема истифода мебурданд. инчунин барои пайвастии узвҳои шикастаю зарбдида ва дигар намуди ҷароҳат, сӯхтагӣ истифода менамоянд. дар баробари ҳамаи ин шифобахшии мумиё ба касалиҳои ҷигар, гурда, роҳҳои пешоб, захми меъда, бемориҳо аз таъсири нур ва хуни сафедгардида низ ошкор шудааст. дар тибби ҳиндустон онро барои диабети қанд низ истифода мебаранд. хосияти хуби мумиё дар он аст ки ба одам таъсири токсинӣ надорад. мумиё ҳатто ба зани ҳомила низ ҳеҷ хел таъсири манфӣ надорад. вобаста ба намуди касал мумиёро ҳам менӯшанд ва ҳамчун малҳам истифода мебаранд. мумиёро маҳдул карда нӯшед. барои бемории даҳун, гулӯ меъда дар 10 қошуқ об 0.2 граммашро омехтан лозим аст. давомнокии табобат 30 рӯз бо танаффуси 5-10 рӯзӣ мебошад. истеъмоли мумиё бо оби ҷӯшида ва шир барои тарбот низ шифобахш аст. барои бартараф намудани заҳри неши ҳашарот низ кӯмак мекунад. ба вуҷуди одам қувват мебахшад. барои сиҳат шудани устухонҳои шикаста ва ҷароҳатҳо кӯмак менамояд. мумиёро бо шир ё асал нӯшидан дар кор аст, вагарна истеъмоли давомнокии танҳо мумиё ба лӯпарди зери меъда зиён мерасонад. аҳамият ва шифобахшии мумиё ба тозагӣ ва вақту соати истеъмол ва риоя меъёри он вобастагӣ сахт дорад. тавсия дода мешавад ки мумиёро субҳи барвақт ва шаб 3 соат баъд аз хӯроки шом нӯшидаи ба мақсад мувофиқ мебошад. баъди нӯшидани мумиё ҳатман 1 соат беҳаракат дар ҷойгаҳи хуб будан шарт аст. меъёрии нӯшидани мумиё барои одамони калон 2 грамм, кӯдакони аз 3 моҳа то 1 сола 0.01 грамм мебошад. аз 1 сола то 9 сола 0.5 грамм, аз 9 сола то 14 сола 0.1 грамм мебошад. мумиёи тоза бӯи тез ва таъми талх дорад. мумиё низ мисли дигар доруҳо усули махсусии истифодаро дорад. онро масалан шумо метавонед дар тӯли 10 шабонарӯз шабона 0.2 граммӣ истеъмол намуда метавонед ҳамроҳи равған, инчунин бо зардии 3-4 дона тухм истеъмол намуд. баъд аз ҳатман 5 рӯз танаффус кунед ва муолиҷаро боз 3-4 маротиба дигар давом диҳед. ба ҷойҳои дардмандии бадан компресс кардани мумиё низ нафъ дорад. бо ин мақсад 3 грамм мумиёро дар 100 миллиграмм об ҳам ҳал кардан лозим аст. беҳтар бебуд қабл аз оғози табобат шуморо организми худро аз ҳар гуна боқимондаи маҳсули мубодилаи моддаҳо, шлакҳо ва кислотаи пешоб тоза менамояд. бо ин мақсад 7-10 рӯз парҳез карданатон лозим меояд. гуруснагии муолиҷавӣ. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. шумо чӣ фикр доред дар бораи мумиё? ин бисёр дории бисёр ҳам шифобахш аст дар рӯи дунё. ин дар тамоми рӯи дунё мебошад. ҳатман нависед дар комментария ва ки ҳамин чизро хӯрда саҳат шуд ва ки саҳат нашуд ҳатман нависед.